салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародаро. Ин ҳастам бо шумо доктор Беҳрӯз. Ҳамеша тансият хонавода боше. Мо билет фурӯхтаздем 2000 дона билет, 2000 рубл. Касоне ки билет мехаранд, стоматологияш қади операция бепул мешавад. Бо баъд 1-2 сол пулша бо бармегардонад. Билетҳоро харидорӣ кунед бародаро. Шерои нар вақте подписатсия мекунед, значит бихаред. Барои шумо фоида дорад. Ката бо номи Беҳрӯз Мамаҷонеш, бо номи телефон дар мемонам. WhatsApp 099368 дар WhatsApp банависед, чекша равон кунед, харидорӣ кунед билетҳоро. мо ҷо аллакай омадем, муддати 2 ҳафта пеш як додарака мақсад жиравӣ куша гирифтагӣ будем. Мақсад ҷо аллакай сол шудаги ман ҳозир чиз мекунам. Кукоша мегирам, нишонтон метавонед, бо мақсад видео мекунам. Салом алейкум бародари азиз. Ина як бор дига жиравикӯ ки бародарам мо гирифтагӣ будем. Маромад ина бинем хутон. Ҷалака сол шудаге. Иншалло бахайре. Озиш мегирам, кукоша мегирам, бо видео мекунам. Ина бародари азиз, ҷалакай кукура мо гирифтем. Ҷалакай нигоҳ кунед. И баъд аз ҷарроҳӣ 12-13 рӯза бангузашт, всё шурӯъ иншоалло ки хуб аст. Шуморо метавонед муроҷиат кунед. Иншоалло мо кӯмак мерасонем ба шумо. боқӣ дар амони худо. Худо нигаҳбонтон бошед. Чӣ гуфтани ҳамин бародаро? Бародаро гуфтем ки подписатсия кунанд, лайк монанд, билетҳоро харидорӣ кунанд. иншоалло ки ҷора кушодем. Иншоалло ҷора кушодем. Операсияш бепул мешавад, правильно? Хуб, саломат бошед дӯстои азиз. ина дӯстои азиз, кори мо яка дар шароити хона кукура гирифтем. Ҳеҷ гап надорад. боқӣ дар амони худо. Худо нигаҳбонтон бошед.